کشور تاجیکستان شهر دوشنبه محله نواباد و دهه گلزار مرکز هنرهای مردمی سلام نورزو همراه نگینا ما مهمانها رو انتظاریم از سفارت امریکا مуовини сафири амрико дар тоҷикистон хонум бриҷет бояд ҳамроҳи шавҳараш имрӯз биёянд ва тамоми рӯз бо зиндагии тоҷикона ошноӣ пайдо кунанд. хушомадед ба маркази мо. имрӯз мо ба шумо барнома тайёр кардем ва инҳоро ба шумо тайёр кардем. либоси миллӣ, ин курта барои шумо бо ин ҷавоҳирот ва ин so you can yes you can try this. Bravo. Good. Good. And you change it. Perfect. And ҷомаи тоҷикиро ҷеймс мепӯшад ва ба назди ҳамсари меҳрубонаш бриҷит меравад. зебидаст на зебидаст ба фикрам зебидаст. дӯстони азиз, ҳамроҳи меҳмонон мо ворид мешавем ба ошхона ва мебинем ки онҳо аз уҳдаи корҳое ки мо бар дӯшашон гузоштаем мебароянд ё не. як рӯз тоҷик мешаванд. хайр дигар чӣ? зиндагии тоҷикӣ хеле ҷолиб аст. ҳама чӣ омода аст. меҳмонони мо ворид шуданд ба ошпазхона ва рафидаҳо низ тайёранд барои пухтани кулча. яъне ин маънои дорад ки бриҷит ҳоло кулча мепазад. Yes, it's my first time making kulcha, but I'm very happy to be here at Gulsar village. No, I don't usually bake, but I have tried to make something similar to kulcha in the past with my aunts and my grandmother, but I'm very bad at it. so a little bit left for our cooking. Okay. So because now we go finish our plov. Wonderful. Yes. Yes. Our kulcha, then we will be ready for eating. Great. гарм аст эҳтиёт кардан дар кор, чунки аввалин бор бриҷит кулча мепазад. аҷоиб. бриҷит ва ҷеймс тасмим гирифтанд ки оши палов тайёр кунанд. оши паловро дар тоҷикистон новаста аз он ки пухтупаз кори зан аст, мардҳо низ тайёр мекунанд. ҷеймс, шумо ягон бор хӯрок тайёр кардаед? аслан ягон ғизо мепазед дар хона? I cook sometimes at home, but I have never cooked this before. оши паловро ягон бор хӯрдаанд ва агар хӯрда бошанд маззаашро чӣ гуна баҳо медиҳанд? Yes, it's very good. I have tried it. We've had it at home before, and it's very good. тайёр карда буданд ё не? No, I have never made it before. душвор нест як бора нон пухтан, кулча пухтан, ош тайёр кардан, дастурхонро оро додан? I think this is a lot of responsibility, but it means that you're going to celebrate with a lot of people. So it's something that we're very happy to be part of because we're making new friends.